ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд мошин ва дигар чизо қабул кардем ки пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Мошинои арзон бениҳоят бисёр ҳастанд. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо рекунем, дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст мошинои Hyundai Starex, Daewoo Nexi, Opel Vectra, Opel Caravan, Opel Sedan ҳастанд, Mercedes-ҳои сечка объёмӣ ва простой, Toyota Vitz ва BMW ва дигар мошина ҳастанд ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хели мошинҳо дар кор аст. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 158 сомонӣ. Навора сар мекунем, маромад рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқуб яка бурӯи шуморо аз Москва, Московская област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳдат, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 ноҳияшта оварда мерасонанд. Аз шаҳри Бохтар сар кардаги то Данғара, Кӯлов, Восеъ, Фарход ва территорияи Калхозу обшим 25 ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. Якуним камазе ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25 ноҳияш бурда мерасонанд. Фарқ надорад Кӯлобай, Восеъ, Фарход куҷо ки набоша бурда мерасонанд. Ва инчунин территорияи тобе марказӣ ҳам Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи ванаи Душанбе оварда мерасонанд. Ва инчунин дӯстон мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кади рафта бортона аз замун ҷои кор ёки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. Нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. Маромад компанияка Ёқуб ба шумо тавсия метиҳад аз номи канали мо гап занед, скидка дора. Маромад албатта бортона рӯй кунед. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад ки Opel Astra J I Moskva. Соли барои 1999 сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотори 1.8 литр, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтарин. Мошин 4 балонаи пачкаи зимнӣ дорад. пӯшидаги ҷадаги мегӯяд умуман надорад. Мошин мегӯяд тоза хадавои кадаги аст. Мошин яъне ки дӯстон ҳам алиш мешавад, ҳам фурӯхта мешавад. Айни ҳол қарор дорад дар Москва метро котелни гуфтаги аст ва фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 рубл ки бо муомила мекунем, ёки ба ягон мошино ки дар Тоҷикистон буда мега алиш мекунем, ягон мошинои сечка ёки Astra J ёки дигар намуд мошино бошад алиш мекунем. Дар Тоҷикистон ба нархи мошино алиш мекунем. Ин мошин айни ҳол дар Москва кадоми агар сумка добед нархш 170 000 рубл бо муомила мешавад ва ба мошинои Тоҷикистон будана мақсад ки алиш мекунанд. Ягон Astra J ҳам боша, ҳам хеле ёки мақсад сечка ҳам боша алиш мекунанд, яъне вариантҳои худтона пешниҳод кунем. Дута рақам аст ки ҳар рақамошро кор мекунад. Яташда WhatsApp ҳам дорад. Аз ҳамин ду рақам метавонед ки маълумотҳои пурраша гирем. Мошин бадрон дар Москва метро котеленда қарор дорад. Шахсоне ки алиш мекунед мехаред, маромад тамос гиред. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Ди мошини фурӯшӣ ҳастад ки мошинои мусофиркаш Hyundai Starex. соли барои 2000 сол сӯзишвориш дизел, объём моторш нагуфтиян, коробкаш механикаи сайстани мошин мега беҳтарин. Hyundai Starex мега сайстаниш олӣ. Яксола ҳуҷҷат дорад, 4 балон пачка, хоб салон тоза, 4 диска, мошине ки нахаду. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки шаҳри Бохтара, ноҳияи Сарбанд, яъне ки ҳозира номуш шаҳраки Леваканда мошин қарор дорад. нарша мега 27 000 мегем, бо ягон сум муомила мекунем ва рақамошон ҳар даш кор мекунам. Инаи рақамҳои 00 да WhatsApp ҳам пайваст доранд. Агар ягон мошинои Opel ҳам боша, вариантҳои худтона пешниҳод ки алиша ҳам мешавад, мақсад ки Opel-ои Sedan, хечбек хай вариантҳои худтона па мошинои Opel кати пешниҳод кунед, алиша мешавад. дӯстони азиз, ҳар рақамошон кор мекунад ва ячда WhatsApp доранд. дар шаҳри Бохтар, Сарбанд 27 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. ина салоншам тозакай мошин кагада фақат мегирӣ, корта сар мекунӣ. маромад тамос гирен. аз шумо хоҳиш ки я лайки разанед фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp ва имо гузоша падилчаш кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Мошини фурӯшии советский аст ки молодёжни срочно. ВАЗ 21:10. Соли барои 2001 сол 34 газ бензин, объем мотори 1.6 литра, коробка механика, сайстани мошин мегад нахаду. Мошин 4 диска, 4 балонаи 90%, салон тоза, нав хадавои кадаги мошинча мега соз аст. Мақсад хай омада бин мега фақат як ҳуҷҷат мекунед, там ҳуҷҷатош буд шудаги, мақсад ки ҳуҷҷатча мекунем бо як сола ҳай мекунен. Нархи мошина мега 14000 аст, бо муомила мекунад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. Нашод сумуш мега боз муомила мекунем ёки ба ягон мошинои мега Nexia, Opel ёки дигар мошино мега алиша меша болоиш мега ё сум метем ёки сум метем, яъне ки уша маслиҳат мекунен. Мақсад ки Nexi, Opel хетчбек, Sedan, Vectra чӣ хеле ки набошад вариантҳои худтона пешшуд алиша мешавад. Сумкаи нархаш 14000 муомила дорад. Мошина омада мега бинен. Хоб ин ами рақамҳои Россияи промои кор мекунад ва дар рақамҳои вазъави Россияшон ҳам имо WhatsApp пайваст доранд. Шахсоне ки мехаред марамат занг занед, шахсоне ки алиш мекунед метавонед ёки занг занед ёки нависед марамат. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Camry 2 светои сафед. Соли барои 2007 сол 34 газ бензин, объем мотор 2.4 литр, коробка автомат, сайстани мошин мега беҳтарин мошин нахаду. 4 та балонаи соза ҳолати кория, 4 диска, кондиционер, электропакет хай. Мошин ҳамача мошин мега мошини дубайскай созай, как надай. Мошин мега дар шаҳр гаштага мега нархша мега 111000 аст, бо арзон мекунем ва рақамошон мегафон аст. Дӯстон азиз, мошини дубайский 111000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. Мошин дар пойтахт Душанбеда. Ин ами рақамҳои мегафон шунай. Шахсоне ки мехарем мега омада мега аз пеш бинен, яъне муомила мекунем. аз кадом маркаи мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар комментарияи мо нависед, мо дар видеои оянда шумода ҷудо карда пешкаш мекунем. Фақат лайкора гузоред фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp имои дар кадоми метавонед падилсаш кунед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ аст ки Toyota Vitz. соли барои 2009 сол 34 бензини холӣ, объем мотори 1.3 литр, коробка автомат, сайстани мошин бадрон беҳтарин. Мошин мегад мақсад ки вагонай старт стоп дорад, отпечатки пали самқати кор мекунад, мошинча обшим растамошка кардаги аст, обшим 100%. Инам хеле светои радной. Мошини нав аст ва мақсад ки ҳамаи комфортура дорад. нархи мошин мега 59000 аст, бо камтар муомила мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахта. Старт стоп, хай, кондиционер, ҳамачи монитор дорад. рақамошо дар поини видео аст, шахсоне ки мегиред маромат занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class H-K. соли барои 1996 34 газ бензин, объем мотори 1.8 литра, коробка механика, сайстани мошин мега беҳтаринай. мошини яксола ҳуҷҷат дорад, аккумулятори нави пачка дорад, коробкаш мегад беҳтарин, моторшам соз аст. мошин мегад 100% мега просто сум дар кошда мошина фурӯш дамоди. мақсад ки ягом расход намекунем. футагаса мошин амаҷош 100%. нархи мошин мега 45000 аст, бадром бисёр не ягон сум муомила мекунанд ва мошин айни ҳол дар территорияи Душанбе пойтахт. 45 та ягон сумша мегзара мега бисёр не. аккумулятор нав, хоб, хай, балон нав, обшим як сола ҳуҷҷата дорад. хай метавонед ба маълумотои боқимондаша бо ай соҳибшон гирен. агар шумо дар оина хали мошинои фурӯши техникаи хонаи заминаи лабои намуд рекламаро мекунед, маромад рӯй кунед, дар видеои оянда мехе рекламаш мекунед. фақат лайкора ба пеш занед ва навори моро падисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. BMW пятёрка аст, бадрон ки BMW 5 серия соли барои 1998 аст ки 34 бензини холӣ, объем мотори 1.8 литр, коробка механика, сайстани мошин мега ҳолати корида бадрон, хай 4 диска, ҳолати балоношам хай средняй, радной краска, хай дигар маълумотои мошина нагуфтам. фақат ҳамин маълумот харидори аниқ ки бошем бохтон занг зада пурсен. нархи мошина мега 36 та мегем бо арзон мекунем ва мошин бадрон дар территорияи Душанбеда пойтахта қарор дорад. ин ами рақамҳои соҳиби мегафоншон аст, яъне ки рақамҳои соҳибшона ин ами мегафон кор мекунад, метавонед ки маълумотои пурраша гирен. то қасуми холия мега алиш палиш намешавад. шахсоне ки харидор бошанд мега занг зада маълумотоша шумо да мефонам ва мошина омада мега аз пешам бинед марамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ.
Opel Astra F ки дар кузифи хечебек соли барои 6 1993 аст ки ҳамгаз зам бензин дошта кор мекунад. Моторш 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегӯяд 70%, нав мегӯяд хадавои кадагӣ, ҳолати коробкашам беҳтарин, моторшам мегӯяд соз аст. Мошин нахаду 93 сол ҳуҷҷат балон хаямаш 100% будае. Мошина мегӯяд дастрочна мегӯяд пул дар кора мефурӯшад бо нархи 17000 сомон мегӯяд бо хай ака чарқа арзон мекардагиша нагуфта метавонед ки тариқи телефон хутон гирин 17000 сомонӣ 93 сол хечебеки средний. хоб рақамош раст дар мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем метавонед ки маълумотои пурраша аз рақамошон гирин. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A баъдун аст ки Opel Vectra A соли барои 6 1994 аст ки ҳамгаз ҳам бензин дошта, мотор 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ авардрон. мошин хеле хеле сайсена соза мегӯяд хай маълумотои боқимондаша мегирен. хоб мошин хай 4 калпак 4 балонош неки средя мақсад балонош 50% ам хай тофтеса хай нам хали радное мақсад хай мотор патошам соз тофтеса. нархи мошина мегӯяд 16000 аст. ака чанд қа муомила мекунад иша намедонем. мошин айни ҳол дар шаҳри ваҳдат 16000 сомонӣ муомила дошта. рақамошон мегафон марама дигар маълумотои пурраша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ки дар кузифи караван соли барои 6 1994 сӯзишвариш газ бензин объем мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошин моторш мегӯяд модулаи чашкаҳои пеш варида дорад ки рамаш мегӯяд варид дорад. ҳуҷҷатҳои мошин буд шудагӣ аст. хай мотор беҳтарин газ бензин мегӯяд кор мекунад. мошин нахаду аст. ҳуҷҷатош неки буд шудагӣ аст. мошина мегӯяд омада аз пеш бин бо савдо мекунем. нархи мошин бадор 19000 аст. бо савдо дорад ва мошин дар территорияи душанбе дае. хоб ҳаст рақамошон мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарен маҳрамат бештар маълумотша занг зада гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ навбатӣ бояд тайга Daewoo Nexi соли барои 6 1995 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. объем моторш 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегӯяд соза 4 та балон мегӯяд 80%, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат, нарӯшкаш камтар мегӯяд краска расход дора. хай мошин мегӯяд мақсад ки алиша мешавад ба ягон опелои караван ё ки болои мегӯяд мақсад сума метавем обшим алиша фақат ба караван ва нархаш мегӯяд 14000 сумаки 14000 савдо дорад. инашам дар территорияи пойтахта. дӯстон аз ин рақамошон дар поёни видео аст. шахсоне ки мехарен маҳрамат занг занед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда баҳри шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат лайкҳо аз шумо, наворои нав аз мо. мегзарем ба 12 мошини фурӯшии Советский ВАЗ 2106 бо нархи арзон соли барои 6 1980 сӯзишвариш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошинам хали радной краска мотор соз балон ҳолати корӣ салоншам тоза хай мошинча нахадва мегӯяд омада бинен. нархи мошина мегӯяд 6500 сомонӣ аст. бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол дар ноҳияи Конибодомда қарор дорад. мошин 6500 сомонӣ савдои хуб дорад. ин ҳамин рақамошо дар поёни видео аст. шахсоне ки мегиред маҳрамат бештар маълумотоша аз ҳамин рақамо занг зада пурсед. дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.